ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки соз ҳастед, хуб ҳастед. Худоро шукр, мо ҳам созем, нағзем. имрӯз ашан рафтагӣ будем. иқа барои ида харид кардем, иқа барои хӯрдани худмона харид кардем. нам хеле тухм гирифтем. тухм 278 рубл, 77 рубл ам хеле. хай шоколад гирифтем. иқа будаку бо гирифтем. инҷа колбаса гирифтем. колбасаи ҳайли майонез, гӯшти марғ и гудакуда мороженое гирифтем. овшидиям. инҷа помидор, бодринг, бар и мороженеро холодильник дама. инҷа бо шоколад гирифтем. хеле шоколадо гирифтем. чанд сум шид? барои гудакураи қандо гирифтем. колбасный сир гирифтем. инҷа руған хай доштамо, бо руған гирифтам. мепурам ки чиз запас боша. инҷа хай ов гирифтем барои ида. хариди кардагимон 2681 рубл 16 копеек шуд. и руғана чекиш дигар. руған 500 чанд рубл. и руған айҳама арзон буд. рости гап фақат руғани айҳама арзон мегирем. ҳамин маслаи каждый ден айҳама руғани арзони ами россияй. аввал хай бигем 300 рубл, баъд 350 рубл, ҳозир ай 500 рубл зиёд шудагия. фақат айҳами истифода мебарем. анам хеле дӯстони азиз, имрӯза хариди кардагии мо.